$700 به حساب یا به حساب پول تاجیکی چیز 6,000 تا 7,000 پول расход میشد 1 گیتار زمین به. Разоқ Султонов кишоварз ва соҳиби 8 гектар замин аст. ӯ дар нисфи заминаш пахта коридааст. ҳарчанд пахта ҳанӯз ҳосил надодааст, аммо вай аллакай даромади ояндаи худро ҳисоб мекунад. бо назардошти харҷи маблағ барои истифодаи об, андози замин, корҳои кишт, нури пошӣ, коркарди кимиёӣ ва додани ҳақмузд барои кормандони кироӣ дар маҷмӯъ бояд $1,700 фоида бимонад. ин маблағ барои хонаводаи 6 нафараи Разоқ чандон зиёд нест ва чун ӯ бояд бо ҳамин пул то ҳосили оянда зиндагӣ кунад. айни ҳол Разоқ бештари маҳсулоти ғизоиро намехарад, зеро дар нисфи дигари заминаш сабзавот парвариш мекунад. бо ин ҳам Разоқ камбизоат ҳисоб намешавад. мо ҳозир 9 тонн пахтаро ҳозир ҷамъоварӣ кардем. лекин ҳол бо ночинда ҳаст. ман майдонани пушти шумо бисояд. хай мешавад як 10-11 тонн мешад, чиниши шеюм қити бо меброяд, ай положени бо меброяд, нор чиниши шеюм. мисол бо ягон чи метиҳад. вай кӯрак ҳаст, ҳосилаш ҳаст. мешавад. ба хотири ин пул якунӣ моҳи охир тамоми хонаводаи Разоқ ва ҳамчунин нафарони кироя аз субҳ то шом дар замин кор кардаанд. инҳо асосан занҳои ҳамсоя ва кӯдаконанд, зеро бештари мардон дар муҳоҷират дар Русия мебошанд. тиллои сафедро онҳо танҳо бо дастон ҷамъоварӣ мекунанд, зеро дар ин сурат сифати он гум намешавад. имсол дар Тоҷикистон дар беш аз 162,000 гектар замин пахта корида шуд ки нисбат ба нақшаи пешбинӣ намудаи вазорати кишоварзӣ 8,000 камтар аст. барои кишоварзон пахта то рафт фоидаи кам меорад. аз ин хотир онҳо аз парвариши он даст мекашанд. дар бозорҳои ҷаҳонӣ арзиши пахта поин меравад, вале нархи сӯзишворӣ ва нуриҳо баръакс қимат мешавад. агар дар Тоҷикистон дар фурсатҳои наздик таҷҳизотҳои нави коркарди пахта ки бахши азами даромадҳои содиротии кишварро таъмин мекунад ворид нашавад, ҷои онро алюминий ва ғалладонагиҳо хоҳанд гирифт. вазорати кишоварзӣ ҳамроҳ бо донишмандону коршиносон стратегияи афзоиши пахтакориро таҳия мекунад. тибқи ин стратегия имкони тақдими кӯмак ё худдататсия ва дастгирии давлатии пахтакорӣ пешбинӣ шудааст. сарфи назар аз он ки тамоми заминҳои мо хусусӣ мебошанд, дастгирии давлат лозим аст. Так как у нас все земли частные, несмотря на это, надо господдержка. Разоқ дар бораи коркарди нав фикр намекунад. барои ӯ ин тарз парвариши пахта одат шудааст ва то андозае фоида меорад. ҳамчунин ғӯзапояҳои пахта низ дар зимистон хонаводаи ӯро беҳтар аз ҳезум гарм мекунанд.